Муҳоҷирони муҳтарам, иваз намудани ному насаб бо мақсади ғайриқонунӣ ворид шудан ба Федератсияи Русия тибқи талаботи қонунгузории Федератсияи Русия ҷиноят аст. Падар, охири моҳ ман ба Русия меравам. Чӣ хел? 6 моҳ пеш омадӣ ку. Худат гуфтӣ, ки вурудатро ба муҳлати 5 сол бастаанд. Номам дар рӯйхати манъшудагон аст, гуфтӣ. Чӣ хел меравӣ? Имрӯз шиносномаи нав гирифтам, ном насабамро иваз кардам. Ин ном дар рӯйхат нест. Корфармо ба ман занг зада, маро даъват карда истодааст. Агар наравам, корамро аз даст медиҳам. О, ин хел мумкин нест. Дар маҷлиси маҳалла гуфтанд, ки иваз кардани ному насаб бо мақсади дубора сафар намудан ба Россия тамоман мумкин нест. Ин корро накун, писарам. Агар туро ҳабс кунанд, зиндагии мо боз вазнинтар мешавад. Ҳадди ақал фикри падару модари пират ва зану фарзандонатро кун. Албатта, як маротиба бо коршиносон маслиҳат кун, кани чӣ мегӯянд. Ассалом, мумкин? Ва алайкум ассалом, марҳамат, гузаред. Чӣ хизмат, бародар? Як бор месанҷидед ва мегуфтед, ки роҳам ба Россия маҳкам аст ё не. Шиносномаатонро диҳед. Дар Россия чанд сол будед? 3 сол. Аз Россия кай баргаштед? Ноябри соли 2018. Патент доштед? Не. Нисбати шумо ҳалномаи суд буд? Ҳа, ҷаримаашро супоридам. Шумо чӣ ном насабатонро иваз кардед? Ҳа, ман ном насабамро иваз кардам, чунки роҳам ба Россия маҳкам буд. Ман бояд ба Россия равам, корфармо маро интизор аст. Агар наравам, корамро аз даст медиҳам. Ман ному насаби пешинаатонро дар рӯйхати манъшудагон дарёфт намудам. Бародар, шумо медонед, ки барои ин кор дар Федератсияи Россия ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавед ва шуморо метавонанд ба муҳлати то 4 сол аз озодӣ маҳрум кунанд ва пас аз он боз аз ҳудуди Россия хориҷ намоянд. Инашро ман намедонистам. Якчанд шиносони ман номашонро иваз карда рафтанд ку. Ин корро накунед. Ман ба шумо маслиҳати чипта хариданро намедиҳам. Шумо гуфтед, ки нисбати шумо ҳалномаи суд буд. Дар асоси ҳамин ҳалномаи суд вуруди шумо ба Федератсияи Россия ба муҳлати 5 сол манъ аст. Тамом шудани муҳлатро интизор шавед, пас аз он бемонеагӣ метавонед ба Федератсияи Россия равед. Марҳамат, шиносномаатонро гиред. Раҳмат. Мутобиқи қисми дуввуми моддаи 322 Кодекси ҷиноятии Федератсияи Россия, гузаштани сарҳадоти давлатии Федератсияи Россия аз тарафи шаҳрванди хориҷие, ки оид ба манъи вурудаш ба Федератсияи Россия маълумот дорад ва ному насабашро иваз намудааст, ба миқдори то 300 ҳазор рубл ҷарима мешавад ё ба корҳои маҷбурӣ ба муддати то 4 сол ҷалб карда мешавад ё ба муддати ҳамин муҳлат аз озодӣ маҳрум карда мешавад. То ба охир расидани муҳлати манъи вуруд шумо наметавонед ба Федератсияи Россия равед. Бинобар ин ман ба шумо тавсия медиҳам, ки барои ба кор таъмин шудан ба Агентии меҳнат ва шуғли аҳолии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ё Муассисаи давлатии Агентии ба кор таъминкунӣ дар хориҷа муроҷиат намоед. Маълумотро оид ба ин мақомотҳо ва суроғаи онҳо шумо метавонед аз ин маводи иттилоотӣ дастрас намоед. Раҳмат. Саломат бошед. Дар хотир доред, ки иваз намудани ному насаб бо мақсади сафар ба Федератсияи Русия дар ҳолати доштани манъи вуруд метавонад сабаби ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидани шумо гардад. Фаромӯш насозед, қонунгузории кишвари қабулро дар самти муҳоҷирати меҳнатӣ риоя намоед.